Гӯш кунед, илтимос, ман тарафдори давлати худмо нестам, ман барои иззат мегумам. Я не ки ҳам бачаҳо ба Эмомалӣ Раҳмон чӣ мегӯед? Шумо худтон дар Европаен, и ҳамаи ҳами пацанако дар Москваам, фардо Тоҷикистон мераванд. Шумо мегӯед, ки кадом гурӯҳен? Мардума натарсонед. Мардума милиса метарсонад, амният метарсонад, муллои ҳукуматӣ метарсонад. Мора дигар тарсонида намешавад, нуқта. Ташаккур. Охе, ҳами ман ҳамиҷа ягон каса, ягон нафаре, ҳами мо ягон каса маҷбур мекунем, ки натра гуфтем, ки будро инҷа қати мо гавза? Маҷбур кардем ё накардем? Барои ҳаму камбағало дилум. Ҳар кас ояд, қаса, ҳар кас ба ихтиёри худаш медурояд. Ҳамиҷа медоне, ки дуромаданаш хатарнок ай. Барои иҷа дуромадан қадар дил дар кор, ғайрат дар кор, номуси мардакӣ дар кор, дуромада гап зана кор. Вақте номус надорӣ, ғайрат надорӣ, надро, надро. Барои ҳамин ба бачаҳо маслиҳат чи аст? Рӯҳатонро пӯшонед, маскаҳои сиёҳа бандед, омодагӣ бигиред, биравед. Касе ҳуҷҷат надорад, наравад, вале касе ҳуҷҷат дорад, об бигир ҳамроҳат, либоси махсус бигир, бирав. Ин дафъа дигар ҷои гузашт нест, ин дафъа ҷои гузашт дигар нест. Салому алайкум ба ҳамаи бародаро. Хоб, алайкум. Ҳами сухани мана, илтимос, то ахира гӯш кунед. Барои ягон бор ман дар ягон эфир набуромадам. Барои ман камтар ҳами 2-3 рӯз шуд, тамошо мекунам ҳамин мардуми тоҷик. Манда беҳад жалко й ҳамин ёшбалае, ки ҳозир аст. Ҳамун муҳтарам Ашуров, вақте ки ҳар кадоме комментария мекунад барои Иззат Амонов, мегӯяд, ки шумо ба Эмомалӣ Раҳмон чӣ гуфтаниед? Ҳамин гапаш гӯш кунед, илтимос, ман тарафдори давлати худмо нестам, ман барои иззат мегумам. Я не ки ҳам бачаҳо ба Эмомалӣ Раҳмон чӣ мегӯед? Шумо худтон дар Европаен, и ҳамаи ҳами пацанако дар Москваам, фардо Тоҷикистон мераванд. Шумо мегӯед, ки кадом гурӯҳен, дар 24 дохил шидем? Барои 24 ай 10 то 20 сола турмашон мекунанд. Илтимос, раҳм кунед, камтарак заре ба мардуми камбағал раҳм кунед. Як додари ман, дуташ, якташ буромад, яктаи дигаш то ҳол шиштагиай. Барои ҳамин дар маҷлиси шумо иштирок кардагӣ, ман наметарсам, ин гапа мегум, ин ростай. Барои маҷлиси шумо ранги ҳамун дигарора мебаранд, дар Тоҷикистон ҳамта турма мекунанд. Не ки, илтимос, кадоме мара мешунава, шуморам гурӯҳи 24-ем, 26-ем, 27-ем, ман ба шумо кордор нестам. Не ки, илтимоси бародарона, ҳамун бародарое, ки ҳами асосан Ашурова бигӯем, ки наган, охи ай гурӯҳи 24-ан ё 25, пас ваёра турма мекунанд. Шумо худтон дар Европаен, ку биёен дар Россия ҳами гапа бигӯен, намегӯен ку ҳами гапа дар Россия. Илтимос, уна акай Ашуров бурмад, ҳамин гапа нагӯен, охи ваёра накашен дар хутун ба гурӯҳи 24. Аваё дар гурӯҳи 24 нест ягонташ. Не ки ҳамин ҷа дигар ҷо надоран гап занан, қатъи шумо гап мезананд. Ман тарафдори ай давлати Тоҷикистон намекунам, бигӯем, ки тарафдори давлати тоҷикоем. Ман ҳамин суҳбати шуморо гӯш кардам, махсусан ки ҷавоб будем. Якум ин ки туҳмат аст дар ҳаққи мо, ки мо бачаҳое, ки дирӯз агар майдон биромаданд, гуфта бошем, ки аъзои гурӯҳи 24 аст. Ма боз ҳам дар инҷа мегӯем, ки он гирди ҳамояе, ки дирӯз дар Москов сурат гирифт, ҳеҷ масъулияте гурӯҳи 24 надошт. То замоне ки мардум дар кӯча монд ва ҳеҷ як ҷомеаи шаҳрвандӣ, ҳеҷ як ниҳоде нигоҳ накард ва тасмим гирифтем, ки мардум аз зери назорат бигирем, то ин ки мушкилоте болошон мабодо омад, чун муҳоҷир ҳастанд, шояд кӯмаки ҳуқуқӣ лозим аст, шояд кадом масъалаҳои дигар лозим аст, мо омодаем, то онҳоро кӯмак кунем. Аммо ӯ шаҳрванде, ки рафт, дар он ҷо иштирок кард, маъзарат мехоҳам, бародар, ҳаққи қонуниш буда, аз ҳаққи шаҳрвандиш буда рафтааст. Барои чӣ мо бояд дар ин ҷо гунаҳгор бошем, ки гӯё мо касеро даъват карда бошем? Нигароние, ки бародари азиз барои додараш мекунад, воқеан ҷой дорад. Мо ина чанд рӯз шуд мешунавем, мо мешунавем, ки мегӯянд: «Ба шумо, ба ҷони ин ҷавонҳо ҷабр накунед, барои инҳо накард». Вақте як душман ба ҳавлид медарояд, аз ӯ ҳимоят бояд кард. Аз мо аввал мактабҳомона гирифтанд, мактабу мадрасаи динӣ надорем. Баъд аз он омадан, дар кӯчаҳомон камера гузоштан, ҳаққи гаштан надорем оли озод. Баъд аз он омадан, гуфтан: «Шумо ин паспорта фақат ай духтари ман мехарӣ, правара аз домоди ман мехарӣ, шакара аз домоди ман мехарӣ, гӯшти окорочкара ай қудаи ман мехарӣ». Баъд аз он омада гуфта, бензина аз додари ман мехарӣ. Ҳар рӯз аввал мактаба аз даст додем, донишгоҳҳоро аз даст додем, дигар чӣ дорем ба ғайр аз забону ҳаракату амал? Мо маҷбурем бироем, гап занем. Дигар намешавад, ки фақат пинҳон шавем. Барои ҳамин, албатта, риское ҳастанд, риское ҳастанд, ки чанд нафар мекунанд, лекин ба ҳисоби миёна ҳатто аз ҳамин ҳудуди 200 нафаре, ки боздошт шуданд, ҳар шаб дар Москав беҳамиям 50, 60, 100 тоҷика боздошт мекунанд. Лекин бори аввал буд, ки ОВД Инфо суроға ба суроға гуфт, кадом тоҷик дар куҷо. Чаро? Чунки онҳо фаҳмиданд, ки инҳо барои ҳаққи ҳалоли худашон биромаданд. Онҳо фаҳмиданд, ки сафорати сафири Тоҷикистон дар Русия намояндаи ҳукумати хонаводагӣ будааст, на намояндаи ин мардум. То субҳ 90 фоизи бачаҳо биромаданд. Як 13 нафар то соатҳои 10-и рӯз монда буд, то 13 нафар. Онҳо ҳам нафарое буданд, ки прописка надорад ино ва маълум нест, ҳоли онҳо дар куҷо боздошт шуда буданд. Яъне онҳо аз дигар кӯчаҳоро бардошта оварда буданд. Барои ҳамин, бародари азиз, албатта, бояд риск кард, қурбонӣ кард. Митинги Корвон дар ёдато ҳаст? Занҳои Корвон ба то Текстил омаданд. Дар ҳамон митинг як боздошт шуда буд. Мана бурдан, 3 соат дар чиз маҳкам карданд, дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Фирдавсӣ. Намурдем, ҳеҷ гап нашудем. Ман ҳама чӣ дорем, ҳамон замонам ҳама чӣ доштем, лекин ба хотири мардум, барои иҷрои вазифаи рӯзноманигорӣ мо хестем, рафтем пеши ҳамун зану мардҳои бадод омада, аз дасти ки мардума бурда хомӯш кунондан. Маҳмадсаид Убайдуллоевич бурда мардума хомӯш карда, дар ҷош мо ана ҳоли худашон нафақа доранд. Бозори Корвон ба дасти кӣ гузашт? Бозори Корвон гузашт ба дасти Рустами Эмомалӣ. Ана акнун бубинед, чанд маротибашу пул ҷамъкунӣ мекунанд аз кули мардуми Корвон, ҷоҳои худошона сеюмбора мефурӯшашон. То кай? Намешавад дига ба ин тоқат кард. Дуюм, тамоми тюрьмаҳои Тоҷикистон пуранд. Агар 5000-и дигар монам, ки қапида бубаранд, якумаш, ки имкон надорад, ҷо намеёбанд. Лекин мо аз иззат амонҳо, аз худамон бояд ҳимоят кунем. Дигар роҳ нест, бачаҳо, дигар роҳ вуҷуд надорад. Ҳамин қадар мода омада, рӯймоли занҳоро гирифтанд. Ҳоли фақат омада бигӯянд, ки акнун кадом синабанди бояд, чӣ гуна шумо бубанде, ҳамин монде, тамом. Барои ҳамин аз иззати миллат бояд ҳимоят кард. Ман шуморо бисёр мефаҳмам, бародар. Мо ҳам медонем, тоҷикем, аз бадани ҳамин миллат ба вуҷуд омада. Ман шуморо нағз мефаҳмам. Фақат як хотир: мардума натарсонед. Мардума милиса метарсонад, амният метарсонад, муллои ҳукуматӣ метарсонад. Мора дигар тарсонида намешавад. Нуқта. Ташаккур. Раҳмат. Ман ягон каса наметарсонам, ака. Худованд ҳамаро дар калаш ақл додай. Ягон каса, ягон кас наметарса. Як рӯз ай дунё омадем, як рӯз, иншоалло, мерем. Аҷали ман дар дасти касе боша, Худованд мегира аҷали мана. Не ки ман хоҳиш мекунам, бародаро, кадоме чизе мнение дора, озода, бояд бига. Ман мақсади гуфтани ман ҳаминай, ки ҳамун бародарое, ки гап мезананд, ҳамун Ашуров, ҳамун видеои пешакия бимонен, мега: ба Эмомалӣ Раҳмон чӣ гуфтанӣ дорӣ? Охи, ҳарчанд шумо гуфтен, ягон тағйирот нашуд. Не ки, илтимос, накашен, ҳамун камбағалоро накашен. Барои бози, барои ҳамин, агар ки бифорату, ки ҳамтари падару модари шумо, ман надорум падару модар, на падар дорум, на модар, не ки падару модари шумо ҳаст ку, мусафед шидагиян. Хай, мусафедора пешпеш кунем, бираванд дар пеш сека ку, агар не падару модартуна, уна вайора ки намеган. Охи, ҳами ман ҳамиҷа ягон каса, ягон нафаре, ҳами мо ягон каса маҷбур мекунем, ки тра гуфтем, ки будро инҷа қати мо гавза? Маҷбур кардем ё накардем? Барои ҳамун камбағало дилум. Ҳамо ҳар кас ояд рақаса, ҳар кас ба ихтиёри худаш медурояд ҳамиҷа. Ҳамиҷа медонӣ, ки дуромаданаш хатарнок ай. Барои иҷа дуромадан қадар дил дар кор, ғайрат дар кор, номуси мардакӣ дар кор, дуромада гап зан кор. Вақте номус надорӣ, ғайрат надорӣ, надро, надро. Ҳамаи он бачаҳоро ман фаҳмондаистам, ки шумо тамом, надро. Шумо гаранг накунен, наген, ки дар гурӯҳи моен. Майла, қантуна бизанен, о зур гап нест, шуҷоат шу кунен, лекин дар гурӯҳи худтон накашен шун мисли. Бародар Абдулҳай, як чи хоҳиш. Бародари азиз, як масъалаи дигар гӯш кунед. Барои мақомоти Тоҷикистон умуман муҳим нест, ки ту ай кадом гурӯҳӣ. Шумо ина мана агар бишиносед, ман яке аз интиқодгарҳои асосии Ҳизби Наҳзати Исломиам. Ман да як стратегияшон маъқул нест, ҳамуро мегум доим рӯшод, бо чеҳраи худум, бо гапи худум, бо роҳбариятшон. Як қисматаш онҳое, ки намедонанд таги кора, бад мебинам мара. Лекин дар ҳар куҷо ки дар кор шава, ҳукумати Тоҷикистон мега, ки ин бо Ҳизби Наҳзати Исломӣ ё меган ва қатъи Кабирӣ ҳамроҳ шудагия. Ҳоло ки ман агар ягон вақт будоне, ки фалониҳо бо ман ҳамроҳ шуданд, бовар кардан мумкин, ман бо Кабирӣ ҳеҷ гоҳ. Лекин, бародари азиз, аз озодии миллат бериск намешавад ҳимоят карда. Барои ҳамин ба бачаҳо маслиҳат чи аст? Рӯҳатонро пӯшонед, маскаҳои сиёҳа бандед, омодагӣ бигиред, биравед. Касе ҳуҷҷат надорад, наравад, вале касе ҳуҷҷат дорад, об бигир ҳамроҳат, либоси махсус бигир, бирав. Ин дафъа дигар ҷои гузашт нест, ин дафъа ҷои гузашт дигар нест. Ташаккур, бародар азиз. Бо фикр накунед, ки мо ҳама ба муқобили худат гап задестем, бо ғайрату ҷӯш. Ҳама ҳамин дунё ба муқобили ман гап зана, ман Худо дорам. Ман ай Худо ҳар чизе меояд, ай Аллоҳ ба ҷониби меояд. Шумо ягон касе, иншоллоҳи бузург, ба ман залал намерасонед, қадри зарра ягон инсон ба ман залал намерасонад, ғайри Аллоҳ. Охи, мо ба ту залал нестем. Хоҳиш мекунам, илтимос, контрол бере наша. Мо хита як дақиқа гап занам, як дақиқа гап занам, бародар. Бале, бародар. Акай, салом алейкум. Бародар Азим, бифармо. Дар бораи акай Иззат амон чӣ ҳар як кас нестем. Аввал салом алейкум. Дуюм ки Савол ба ман ай? Зарар расондан нестем. Барои акай Иззат гуфтанем, ки беҳтарин инсон. Ҳами қачанд одаме дар ҳамҷа штагиен, худмам дар баробари шумо, ай ҳамаи мо болоӣ дора, болоӣ дошт. Ёрдамаш ба тамоми мардуми муҳоҷир расида буд, ба тамоми мардуми муҳоҷир. Ба ман аслан нарасида буд, ман дар дигар шаҳрам, дар Москва нестиму, ба ман нарасида буд, не ки ба бародарои ман расида буд. Ҳамин акай Иззата мо айвай миннатдорем, айтани дигар бародарону модароне, ки гишнаву гурусна буданд, вай ёрдам мекард. Акай Иззат беҳтарин инсон буд. Не ки иншоаллоҳ озод мешавад, иншоаллоҳи бузург, мо озодиша мехоҳем. Ана гапи дигар, шуҷоат мегӯяд, бояд анаи фикр дошта бошӣ, бародар.